ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Дӯстони азиз, хушомадед ба шабакаи мо, ба шабакаи қадамшои Соёф. Агар шумо ба Тоҷикистон бор роӣ карданӣ бошед, номрое ки дар болои экран мебинед, ҳатман занг занед ба нархи арзон боротонро ба Тоҷикистон равона кунед аз Москва ва Московский област. Ногуфта намонад ки барои ятимхонаҳо, барои хонаи пиронсолон, барои масҷид бесплатни бурда мешавад, яъне ройгон. Марҳамат, занг занед ва ба нархи арзон борои худро ба Тоҷикистон равона кунед. ин номрое ки мебинед, номрои авиакасса, номрои билети арзон мебошад ки шумо агар хона рафтанӣ бошед, ҳатман занг занед, барои худ билети арзон дастрас намоед. ҳатман дар навор лайк гузошта ва обуна шавед. дӯстони азиз, дар навор сурати хидмат мемонам барои он ки навори шахсӣ шавад. аз шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар зери навор дашноми қабеҳ накунед. инак шурӯъ мекунам ба хондани қисса, шумо гӯш кунед. чӣ тавре ки мегӯянд пушаймонӣ надорад суд. гӯш кунед ва хулоса бароред. падаре дар хона духтари қадрасе дошт. духтар ба сурат хеле зебо ва нозанин буд. ӯ 18-солагиро тамом карда буд ва ба хонаашон хостгорҳои бисёре меомаданд. падари духтар ба ҳар хостгоре ки меомад шарт мегузошт ки ман духтарамро ба он нафаре медиҳам ки ба ман дар баробари махри духтарам аз маркази шаҳр хона харида диҳад. хостгорҳо ин шартро шунида ноумед гашта мерафтанд. ҳамин тавр солҳо мегузаштанд. духтарам оҳиста оҳиста сину солаш ба боло мерафт. ниҳоят ба синни 32-солагӣ расид. ӯ аз рафтори падараш бисёр азоби рӯҳӣ мекашид, аммо ҳеҷ чорае намеёфт. фақат гоҳ-гоҳ ба модар дарди дил мекард. акнун ҷои оне ки чеҳраи зеборо доғҳои зиндагӣ ва ожангҳои миёнсолӣ гирифтанд. хостгорҳо дигар ба хонаи онҳо намеомаданд. падар дид ки дигар касе духтарашро хостгорӣ намекунад. нақшаи дигаре кашид. ӯ дар деҳа эълон кард ки кадом нафаре ки духтарашро мегирад ба домоди хуштоле аз маркази шаҳр як хонаи баҳово ва як мошини сабукрав харида медиҳад. мақсад аз ин навор, шунавандагони азиз, фарзандони худро нарх нагузоред. ҳамеша дар ҳаққашон дуои нек кунед ки дар зиндагӣ хушбахт бошанд. боқӣ худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. то наворҳои дигар. худо нигаҳбони шумо.